пеш аз иштирок дар мусобиқаи мазкур дастаи мунтахаби тоҷикистон дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов як ҳафта мувофиқ ба талаботҳои Федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ аз рӯи намуди масофаҳои пиёдагардӣ тамрин намуданд. сафари дастаи мунтахаби тоҷикистон ба ҷумҳурии ӯзбекистон ҷиҳати иштирок дар чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ 2 октябри соли равон сурат гирифт. дар рӯзи нахустини оғози чемпионат бо намояндагони федератсияҳои варзишии сайёҳии ҷумҳуриҳои иштирокдор семинари омӯзишӣ баргузор гардида, дар рӯзи дигар ба варзишгарону намояндагони дастаҳои мунтахаби 7 кишвар аз тарафи мураббиёну доварони Федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати раванди гузариши чемпионат дуир гардид. ҳамин тавр рӯзҳои асосии баргузории чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ аз таърихи 5 то 7 октябр дар 3 низом сурат гирифт, аз ҷумла дастоварди шахсӣ, эстафета ва пиёдагардии гурӯҳӣ ки дар он дастпарварони коллеҷи муҳандисиву омӯзгории шаҳри Душанбе Салмон Зикрзода, Абдурашиди Мирзомурод ва Абуалӣ Саидҳусейнов аз рӯи намуди эстафета миёни мардон сазовори ҷойҳои дуюм ва сеюм гардида, бо медалу сипосномаҳои Федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ қадрдонӣ карда шуданд. мо тибқи мактуби Федератсияи варзиши сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон ки мусобиқаи пиёдагардӣ дар ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор гардид дар байни 7 давлат ва мо дар он ҷо рафта иштирок намудем ва хушбахтона мо дар он ҷо ҷойҳои дуюм ва сеюмро сазовор гаштем ва мо аз ин хеле хурсанд ҳастем. дар оянда ман саъю кӯшиши худамро бисёртар мекунам ва дар ин хел мусобиқаҳо бисёртар иштирок намуда номи Тоҷикистонро бардорам. ман аз рӯи намуди гузаштан аз болои таноб ва гузаштан аз болои ғулачӯб ва убур кардан аз таноб иштирок намудам ва дар он ҷо яъне дар байни варзишгарони 7 давлат ҷои дуюмро сазовор гардидам. ман дар чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ дар намуди эстафета сазовори ҷои дуюм гаштам ва дар намуди аввалият ҷои сеюмро ишғол намудам. ман ҷои сеюмро дар байни 7 давлат ишғол намудам. гарчанде ки мо дар аввал ба ғолибият боварӣ надоштем, аммо дар мусобиқа ба аҳамият дода мушоҳида кардем ки мо дар ин мусобиқа дар баробари устодони варзиш ва варзишгарони ҳирфаӣ машқи тамрини худро идома дода дар мусобиқа иштирок карда ҷои сазовори ҷои сеюм гардидем. дар ин баробар намояндагони Федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон, донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов ва коллеҷи муҳандисиву омӯзгории шаҳри Душанбе соҳиби сертификати дараҷаи байналмилалӣ гардиданд ки инак тавассути ин сертификат доварону мураббиён метавонанд шогирдонро аз рӯи намуди варзиши сайёҳӣ барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ тайёр намоянд. бояд гуфт ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон бори аввал аст ки дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ аз рӯи намуди варзиши сайёҳӣ иштирок мекунад ва ноилшавӣ ба чунин дастовар дар маротибаи нахустини иштирок натиҷаи беҳтарин арзёбӣ мегардад. мақсад аз баргузории чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ дар масофаҳои пиёдагардӣ рушду оммавияти варзиш, сайёҳии варзишӣ, баландбардории маҳорату малакаи варзишгарон ва солим нигаҳдории ҷисмонӣ ба шумор рафта, инчунин имконият фароҳам меорад то зарфиятҳои варзишиву сайёҳии мамлакати мизбон муаррифӣ гардад. дар назар аст ки пас аз натиҷаҳои беҳтарини ба дастовардаи варзишгарони тоҷик, чемпионати ҷаҳон оид ба варзиши сайёҳӣ соли оянда дар Тоҷикистон баргузор гардад ки ин метавонад барои муаррифӣ ва тарғиби зарфиятҳои сайёҳии варзишии мамлакат заминаҳои устуворро фароҳам биёрад. баъде ки мо дар ин мусобиқа иштирок намудем фаъолона ки мо ҷойҳои намоёнро гирифтем, ба мо иҷоза доданд ки мо соли 2024 яке аз намудҳои
ин варзиши сайёҳӣ, яъне сайёҳии кӯҳиро мо қабул намоем ва дар назар аст ки бо комиссияи махсусе ки ин мавзеъҳое ки мусобиқа гузаронида мешавад омада мебинанд ва ин мусобиқаро моҳи августи соли 2024 дар яке аз мавзеъҳое ки шароиташ ба ин намуди варзиши сайёҳӣ мувофиқ аст дар он ҷо баргузор намуд. ҳамин тариқ баргузории чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ имконият фароҳам меорад то зарфиятҳои сайёҳии варзишии мамлакат дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ гарданд.